S21 гуфтад, не S21 бародар, нархш 5200 сомона. Samsung Galaxy S21 намерам мегам бародаро. Наиш Redmi Note 9 Pro, нархш 1600 сомон. Оперативкаи 6, телефон состояние зуро. Наиш Redmi 9, Redmi 9 памяташ 32 ГБ, 1000 сомона бародаро. Лабой модель телефона бародаро дорем. Мақсад кадоми TikTok дора, мақсад YouTube да бародаро, YouTube да телефон тиҷе бзанем, YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе да YouTube занем бародаро. Кадоми мақсад бисёр одамо TikTok дора, мақсад YouTube надора. Телефон тиҷе да YouTube занем, YouTube да бародаро канал дорум. Мақсад любой ҷо бародаро доставка ашёти ма бепулай. Любой шаҳр на вилояти Қатлон шумо телефонотонро биёрем, болоштум мери хеле ҳамеша алишия мекунем бародаро. Марҳамат. Любой модель телефон дорем. Шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Бор, магазини Акаи Сапун. Ай ҳамаи дуконҳо бародаро, магазини Акаи Сапун бо арзоно. Беҳад арзоно бародаро. Кредит метем, бе фоиз метем бародаро. Шаҳри Қурғунтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акаи Сапун бародаро. Комби телефон инҷа ҳамаи модель телефон дорем. Шумо телефон биёрем, болоштум мери хеле ҳамеша бародаро. Да YouTube бародаро телефон тиҷе бзанем, YouTube да бародаро канал дорум. Тоҷиқати телефон тиҷе YouTube да бародаро бзанем, подписаться кунед. Мақсад ҳамаи модель телефон аст, магазини Акаи Сапун, ай ҳамаи дуконҳо бо арзоно. Марҳамат. Комби телефон номеремон 907 89 18 18.